Манижаи сангин. Сарояндаи машҳури тоҷик дар Русия мегӯяд, муҳоҷирони меҳнатӣ бояд қадру қимати худро донанд. Танҳо дар ин сурат ҷомеа онҳоро хуш қабул мекунад. Салом бинандагони Хабар ТЖ, лайк монданро фаромӯш накунед ва ба канали мо обуна шавед. Сарояндаи машҳури тоҷики муқими Русия Манижа Сангин ба дорои Тоҷикистон иқрор намудааст, ки солҳои 90 худ низ ҳамроҳии аҳли оилааш ҳамчун муҳоҷир ба Русия омада буд. Манижа мегӯяд, замоне ки хонаводаи ӯ ба Русия кӯч баст, давраи бисёр мушкил буд. Бояд ба худ ба атрофиёни худ далели кӯч бастан ба Русияро мефаҳмондӣ, мегӯяд ин сарояндаи саршинос. Чун феълан ӯ аз як муҳоҷирдухтар ба сарояндаи маҳбуби мардуми рус табдил ёфт. Мехоҳад чун намуна барои музоҷирони дигари тоҷик бошад. Ӯ мегӯяд, новобаста аз муҳоҷир будан, инсон қодир аст, ки дар диёри бегона низ муваффақ шавад ва мақоми хоси худро дар миёни ҷомеа онҳо дарёб кунад. Манижа бо ёдоварӣ аз он даврони мушкил тавзеҳ дод, ки аз тоҷик гуфтани худ ҳатто ҳарос дошт. Вале феълан он замон паси сар шуд ва ман имрӯз бо ифтихор мегӯям, ки асли ман аз Тоҷикистон аст. Ин сарояндаи тоҷики муқими Русия мегӯяд, ки аз шароити муҳоҷирон меҳнатӣ хуб огоҳ аст ва ба онҳо тавсия медиҳад, ки новобаста ба ҳама гуна мушкилоту душвориҳои қадру манзалати худро донанд ва эътибори худро дар мадди аввал гузоранд. Танҳо дар сурате ки муҳоҷир худро қадр мекунад, ҷомеа низ ӯро хушқабул мекунад, мегӯяд Манижаи Сангин. ин буд видеои имрӯзаи мо. дӯстони азиз, шумо чӣ фикр доред? оё бояд ҳамаи муҳоҷирон қадри худро бояд донанд ва хушзабоне, хушдилона зиндагӣ кунанд ва тезтар раванд ба оилаи худашон якҷо зиндагӣ кунанд? Шумо чӣ фикр доред? Ҳатман нависед.